салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азизи ман, мехоҳам камтарак барои шумо равшанӣ андозам ки кор барои занҳои хонашин чӣ маъне дорад. Кор барои занҳои хонашин маънош ҳамеяе ки шумо бояд дар хонатон шишта пул кор кунед, на ин ки берун бирен, бор бикашен биёрен, баъдура видео кунем, партоен, мардум да рекомендовать кунед ки бихаран. ҳар моҳ ҳамин азоба набояд шумо дошта бошед. Ана маҳз ширкати Atomy барои шумо занҳои хонашин ки шуморо маҷбур намекунад ки 20 ассортимент ай каталогаш харидорӣ кунед ва баъдан ин чизоро маҷбурӣ савдо кунед ё ягон касда туҳфа кунед. Дар ин ширкат дар 6 моҳ як борда 200 сомон худтон дар ягон чи харидорӣ мекунед ва ҳамин чизоро истифода мебаред. маълуме ки ду чиз дар 6 моҳ шумода мерасад, не ки агар ҳар моҳ 10 таи ҳамтари маҷбурии ширкат шуморо уҳдадор кунад ки харид кунед, шумо ба зарари худтон кор мекунед. На шумо пул кор мекунед ва на маҳсулота метонед фурӯхта. баъзеотон ҳастанд савдогаро, лекин бояд зани хонашин вақте кор дар хона гуфтем савдогар нашавад, яъне нагардад сеткаш дар дасташ маҳсулоти мара харидорӣ кунед гуфта. барои ҳамин дӯстои азиз, кор барои занҳои хонашин шумода лозим боша, рақамҳои мода бинависед, ширкати Atomy шумода ҳатман ин корро фароҳам меорад.